Ё бисмилла, чӣ гап шид? Иншоалло ки ба хайрай. Фикром парешон буд. Надидам. Салом алейкум. Аба чай раби? Медони дастуми чандтаи хеле мегирӣ? Бародар, медонам арзиши мошини чанд қадар ай. Ҳай мошина аренда гирифтагиам ки як зиндагима пеш барам. Мада чӣ? Шароит надорӣ? Кор намекунӣ, мошина аренда. Инай мошина дидӣ? Инай мошина ҳозис ҳоз мекунӣ. Бародар, аввалан узр ма дар байни шумо дуромадам. Лек ягон одам саҳар райхона ба нияте намебурояд ки як мошина бизана. Ҳамирам ба нияти мошина иҷора гирифтагия ки як ризқи рӯзӣ ба хонаша бара. Лек камтарак хитам як ҳамдигарфаҳмӣ мекардӣ. И чӣ намуди муомилаи? Ту бо ки омадай насиҳат кардистай? Аю насиҳат карданда биги ёрдамш кӯ? Биги ҷуброн кунен? Мушкили қатимай, биё рафтем худон ҳалш кунем. Биё. Ай, инай марда кабиёз мара насиҳат дошт бо номерои мошини мара сурат гирифтестай? Гӯш ки бародар, ҳамун техпаспорти мошина биёр. Нафаҳмидам. Ман вақтим камай гуфтасам техпаспорти мошина биги биёр. Ту ки худ чӣ кораи техпаспорт пистесай? Гӯш ки Саид, ЕС сафеде ки ба иҷора гирифтагиам, занг бизан шаҳрдонро қатиш қатт ман мошинаи дасташ мегирам. Хоб. Майл. Гӯш ки бародар, ягон одам намедонад ки як лаҳза пас чӣ мешавад. Як рӯз пас чӣ мешавад. Ман ай сума биги. Мака бисёри бад нест. Айпай зиндагӣ чиа? Ин надо. Бихон чӣ нависагай? Мадаминов, Умедҷон, Шиносовара хоб. Мадаминов, Умедҷон. Калитора мара? Мардак дай хали тарзи рафтори хали такаббурӣ намезебад. Хай, як хатогӣ кардем бародар. Шароит надорам. Мошини аренда гирифтагим, и бега бояд як ҷо бурам брад. Бахшиш. Медони оли дурӯзаи мошин қарзорӣ. Камтар шароито систам бародар марам бифаҳмем метинӣ. Дидӣ чӣ қим будай? Агар ки ҳози ман намебудам, худо медонад ки ту ба сари ӯ бародар чиё намеовардӣ. Чизе ки барои худат намехоҳӣ, барои бародаратам нахоҳ. Биги дастота. Сума биёр паспорта биги бирам. Рафтан дар раве ма оман нарафтан мо да набадосон будан да ҷое ки ҳозир ҳастем. Теда сери чо воста барор ки мо теда дастем. Дасти ёрина барои ките мо ра бини хуб не